алайкум бародарои нака омадиян айхидди твер барои Samsung S25 Ultra. Якай мо ҳам дар ҳамин Telegram подписия дар Instagram подписия кардагӣ будиян. Ана ҳамиқа вақт тамошо мекардам, якам бовар намекардам ки оригинал нестам. Хали мақсад ҳамин нарх дай на бародаро омада дидан хичон мақсад боварӣ кардан ки на реально оригинал не гирён карда бина акаҷон на производство телефоно акаҷоно чи хелиш маъқул форатуна Вьетнам форатуна Индия ана оригинал як сол гарантия доран ҳар версияшам яхай бисёриё Вьетнам меган Вьетнамош Индия касида маъқула Индияшам ҳаста. Так телефон да комплект чи дора фақат кабели қоқ чи хеле медона бисёриё ана ва метем естественно стеклош чехолша подарка метем блок питания чизое ки качествои хуб дора бародар хали ҳар хел мақсад чизои простой не телефона гирён кардем интерфейс фейсша вообще зури бад кардагиан ана хели телефони чоткияй нархша гуфта мегзарем нархш 12256 S25 Ultra 74000 рубл айни ҳол мумкин оянда арзон шава мумкин оянда қимат шава чи саволе доре номеро дар рӯи экрана занг мезане ба ҳазур бародаро саволотона метем ёки WhatsApp да менависе хубуш любой саволтонда ҷавоб метем. Телефоно фақат оригинал фурӯхта мешавад копия дубликату туда-сюда нест мода. Саломат бошед, худо нигаҳбон.